салом бинандагони иззатманд. барномаи навбатии истиқбол аз истиқбол аст пешниҳоди шумо аз идораи барномаҳои меъморӣ, сохтмон, нақлиёт ва коммуникатсия. шаҳри Левакан яке аз шаҳрҳои саноативу энергетикии кишвар ба шумор меравад. мо омадем ки аз раванди корҳои созандагию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳри Левакан барномаи навбатиро пешниҳоди шумо намоем. истиқлолияти давлатӣ мусоидат намуд ки рушди босубот дар кишвар таъмин гардад, сатҳи некуаҳволии аҳолии ҷомеа беҳтар ва натиҷаҳои бузург дар ҳаёти сиёсиву иҷтимоӣ ва фарҳангӣ ба даст оварда шавад. имрӯз бо шарофати ин неъмати бузург дар ҳама ҷабҳаҳои мамлакат пешравиву дастовардҳои назаррас ба чашм расида, раванди корҳои бунёдкорӣ авҷи тоза касб намуд. шаҳри Левакан низ дар ин давра рушд намуда, таъмини инфраструктури мусоиди кориву зиндагӣ ба аҳолӣ таъмин гардида истодааст ки дар ин радиф баҳри боз ҳам хубтару беҳтар гардидани шароити зиндагӣ нақшаҳои ҳадафнок амалӣ гашта истодааст. шаҳри Леваканд дар водии Фахш дар 114 километра дуртар аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе қарор дорад. дар доираи истиқболи ҷашни 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр нақшаи корҳои ободониву созандагӣ таҳия гардида, корҳо бо маром рафта истодааст. ба хотири беҳтар гардондани инфрасохтори зиндагӣ ба аҳолӣ дар шаҳри Левакан ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақшачорабиниҳо 71 банд ба нақша гирифта шудааст ки аз он 14 банд ба соҳаи саноат, 7 иншоот ба соҳаи кишоварзӣ, 10 банд ба соҳаи маориф ва 1 банд ба соҳаи тандурустӣ, 13 банд ба соҳаи роҳ ва нақлиёт, 1 банд ба соҳаи варзиш ва сайёҳӣ, 1 банд ба соҳаи таъминот ба об, 19 банд ба соҳаи иҷтимоӣ ва маишӣ ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз аз иншоотҳои зикргардида 49 банд ба анҷом расидааст ки 69% нақшаро дар бар мегирад. аз иншоотҳои ба истифода спурдашуда 18 банд дар маркази шаҳр, 19 банд дар ҷамоати деҳоти Гулистон ва 12 бинои дигар бошад дар ҷамоати деҳоти Ваҳдат сохта ба истифода дода шудааст. дар боқимонда биноҳо корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор дода мешавад. дар доираи нақшаи генералии шаҳри Леваканд дар маркази шаҳр ҳоло бунёди биноҳои таъиноти гуногун идома дошта, ҳамаи он баҳри ободиву зебогардонии симои шаҳри Леваканд ва таъмини инфраструктури зиндагии аҳолӣ бунёд гарда истодааст. қомат афрохтани биноҳои баландошиёна дар шаҳр имрӯз вусъати тоза дошта, аз ҷониби соҳибкорон дастгирӣ ёфтани ин иқдом аҳамияти баланд дорад. дар кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳр аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ибодулло Сохтумон дар доираи нақшачорабиниҳои 35-солагии истиқлолияти давлатӣ сохтмони бинои истиқоматии 6 ошёна бо ҷойгирнамоии марказҳои савдои хизматрасонӣ дар ошёнаи якум идома дошта, он аз 2 блок иборат буда, дар масоҳати 16 сотиқ замин ва зери сохтмонияш 9840 метри квадратӣ бунёд гардида истодааст. айни замон корҳои сохтмонӣ дар оҳану бетонии ошёнаи дуюм идома дорад.
дар шафати ҳамин бино аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди шаҳрофар низ бинои истиқоматии 9 ошёна қомат афрохта истодааст ки ҳоло корҳо дар таххонаи бино рафта истодааст. бо бунёд кардани чунин биноҳои истиқоматӣ бо шароитҳои муосири зиндагӣ имкон медиҳад ки сокинон бо хонаҳои истиқоматӣ таъмин ва ба ҳусни шаҳр зебогии тоза зам гардад. беморхонаи марказии шаҳри ливаканд пеш ба талаботҳои муосири муолиҷавию табобат ҷавобгӯ набуд ва муроҷиаткунандагон низ кам буданд. акнун бо таъмир гардидани шуъбаҳои беморхона дар доираи истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр сатҳи хизматрасонӣ ба сокинон беҳтар гардида, ҳоло шуъбаҳои эҳёгарӣ ва дигар ҳуҷраҳо таъмиру азнавсозӣ гардида ба шароитҳои табобатӣ ҷавобгӯ гардонда шуда, таҷҳизотҳои зарурӣ ба беморхона ворид гардидааст. беморхонаи марказии шаҳри ливаканд таъмири капиталӣ дар шуъбаҳои беморхона ба навбат рафта истодааст. дар соли 2023 мо шуъбаи амрӯзи дарона пур аз таъмири капиталӣ баровардем. дар соли 2024 бошад шуъбаи амрози занона пур аз таъмири капиталӣ бароварда шуд. айни замон бошад дар шуъбаи таваллудии беморхона ва ҳуҷраҳои толорҳои ҷарроҳӣ дар ҳаҷми 2 ҳуҷра, ҳуҷраҳои занони баъд аз таваллуд дар ҳаҷми 8 ҳуҷра ва калидори шуъбаи таваллудӣ пурра дар таъмири капиталӣ қарор дорад. фасади беморхонаи марказии шаҳри ливаканд бошад соли ҷорӣ аз қисман дар ҳаҷми 1000 квадрат пурра аз таъмир бароварда шуд. дар беморхонаи марказии шаҳри ливаканд соли 2023 як адад дастгоҳи лапароскоп яъне ки ҷарроҳиҳо тавассути эндоҷарроҳӣ гузаронида мешавад оварда шуд ки имрӯз табибони беморхонаи марказии шаҳри ливаканд дар шуъбаи ҷарроҳиҳои дар сатҳи муосир яъне ки ҷарроҳиҳо гузаронида мешавад ки дар ин муҳлатҳо 4 нафар табиби ҷарроҳ ва 2 нафар табиби акушер-гинеколог барои гузаштан аз курсҳои такмили ихтисос гузаштанд ва имрӯз ҷарроҳиҳои эндоскопӣ дар беморхонаи марказии шаҳри ливаканд ба роҳ монда шудааст ва сол аз сол бо чунин таъминотҳои ва беморхона шуда истодааст. табибонро водор менамояд ки дар чунин як шароити хуб кор фаъолият намуда ба таваҷҷӯҳи зиёд бештар ба беморон диҳанд. ҳоло таъмир дар ошонаи сеюм идома дошта, ҳама ҳуҷраҳои беморхона бо таҷҳизотҳои замонавӣ таъмин гардида истодааст ки баъди анҷоми пурраи корҳои таъмирӣ шароити хуби кориву муолиҷавӣ барои сокинони шаҳри ливаканд фароҳам мегардад. дар ин радиф намои берунаи бино таъмир гардида саҳни бино низ зебову обод гардонда мешавад. рушди соҳаи маориф дар мадди назари ҳукумати ҷумҳурӣ буда, дар доираи истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри фаро гирифтани насли наврас ба шароитҳои хуби таълиму тарбия сохтмони биноҳои таълимӣ ба нақша гирифта шуда, ҳоло сохтмони бинои сеошунаи таълимӣ дар деҳаи хуррамдеҳи ҷамоати деҳоти Гулистон идома дошта. корҳои сохтмонӣ дар ошонаи сеюм бино оғоз ёфтааст ки бинои таълимӣ дар масоҳати 1,5 гектар замин сохта шуда истодааст ки дар он беҳтарин шароити таълимӣ фароҳам мегардад. айни ҳол ба истиқболи 35-уми солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Гулистон деҳаи хуррамдеҳ шаҳри Ливаканд муассисаи таълимӣ ки барои 320 нафар хонанда сохтмон рафта истодааст. 2 ошона аллакай дар анҷомёбист, ошонаи сеюм аллакай сар мешавад. дар ин бинои таълимӣ 16 синфхонаи таълимӣ, кабинетҳои муҷаҳҳаз, лингафонӣ ва инчунин ошхона барои 250 нафар
маҷлисгоҳ барои 204 нафар ва инчунин толори варзишӣ сохта барои таълим гирандани ҳамин маҳал дода мешавад. ҳамзамон дар дораи ҷашни 35-солагии истиқлолият бинои иловагӣ 5 синфхона ва инчунин ошхона аз тарафи саховатмандони маҳал сохта ба истифода дода шуд. айни замон 250 нафар хонандагон дар ан синфхонаҳои барҳаво таҳсил доранд. муассисаи таълимӣ бо маҷлисгоҳу толори маҷлисӣ ва ошхонаву кабинетҳои фаннӣ бо тамоми шароит сохта шуда, фармоишгараш дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. баъди анҷоми пурраи корҳои сохтмонӣ шароити хуби таълимӣ барои хонандагони деҳаи хӯрамдeh фароҳам мегардад. дар даврони соҳиби истиқлолӣ бахши маорифи шаҳри Левакан чун дигар шаҳру ноҳияҳо соҳаи маориф рушд карда истодааст. ҳоло дар ҳудуди шаҳри Левакан ҳамагӣ 15 муассисаи таълимӣ, 2 литсей, литсеи давлатии рақами 1 ва литсеи давлатии рақами 2 ва 4 кӯдакистон бо теъдоди 650 тарбиягирандагон айни ҳол дар кӯдакистон таълим гирифта истодаанд. дар муассисаҳои таълимӣ бошад ҳамагӣ 14755 нафар хонанда айни ҳол таълими илм мегиранд ки ба онҳо 829 нафар омӯзгорон, аз ин 625 нафарашон занон мебошанд. ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахши маориф то ба имрӯз якчанд корҳоро ба сомон расонида истодааст. дар ҷамоати ваҳдат деҳаи Зағиртуд дар назди бинои муассисаи таълимӣ яъне ки 4 синфхонаи иловагӣ мавриди истифода қарор дода шуд ки дар он ҷо 120 нафар хонанда айни ҳол таълим мегиранд. бино аз тарафи худи шахсони саховатманди ана ҳамун деҳа сохта ба истифода дода шудааст. ва ҳамзамон дар ҷамоати деҳоти Гулистон дар назди бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 синфхонаи иловагӣ дар даврони истиқлолият аллакай мавриди истифода қарор дошт ки айни ҳол дар он ҷо хонандагон таълими илм мегиранд. боз ба ҳамин монанд дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 деҳаи хӯрамдeh дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 4 синфхонаи иловагӣ сохта истифода дода шуд ки дар он ҷо айни ҳол хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст. дар ҷамоати деҳоти ваҳдат дар деҳаи бахши поён 10 синфхона сохта истифода дода шуд ки дар он ҷо бошад хонандагон таълими илм гирифта истодаанд. дар ҷамоати деҳоти Гулистон дар деҳаи хӯрамдeh айни замон корҳои сохтмонӣ дар бинои нави муассисаи таълимӣ корҳо идома дорад. ҳамзамон дар деҳаи хӯрамдeh бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 бо 5 синфхонаи иловагӣ сохта шудааст ки дар ин муассисаи таълимӣ хонандагони синфҳои ибтидоӣ ки роҳи дарозро тай намуда ба муассисаи мазкур мерафтанд ба таълим фаро гирифта шудаанд. бинои таълимӣ бо дастгирии падару модарон сохта шудааст. шаҳри Левакан ки шаҳри саноатии мамлакат ба ҳисоб меравад, ҳоло дар шаҳр 34 корхонаву коргоҳҳои саноатӣ фаъолият менамояд ки дар онҳо истеҳсоли орд, сабус, пахта, карбомид, аммиак, семент, хишти пухта, хишти сементӣ, сангреза, симчӯби бетонӣ, мебел ва либосҳои мактабӣ истеҳсол карда мешавад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди парки инноватсионии саноатию технологии шаҳри Левакан аз ҷумлаи онҳо мебошад ки ҳоло яке аз калонтарин корхонаҳои саноатӣ дар шаҳр мебошад ки бо фарогирии 6 корхонаи истеҳсолӣ дар доираи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
дар самти саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва амалигардонии нақшаву барномаҳои рушди соҳаи саноат бунёд гардааст, ки он дорои корхонаҳои коркарди шиша, коргоҳи истеҳсолии макарон, маводи шустушӯӣ, дастпӯшак, рангҳои сохтумонӣ, мебел ва инчунин биноҳои маъмурию хоҷагидорӣ, мағозаи фурӯши маҳсулоти коргоҳҳо ва иншооти ёрирасон мебошад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди парки инноватсионии саноатию технологӣ шаҳри Левакан ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2024 кушода шуда то инҷониб фаъолият карда истодааст. Корхонаи мазкур аз 6 коргоҳи истеҳсолӣ иборат мебошад. Коргоҳи истеҳсолӣ иборат аз коргоҳи истеҳсоли макарон, коргоҳи истеҳсоли собун, коргоҳи истеҳсоли ранг, коргоҳи истеҳсоли дастпӯшак, коргоҳи истеҳсоли мебел ва коргоҳи коркарди шиша иборат мебошад. Дар корхонаи мазкур зиёда аз 40 нафар сокинони шаҳри Левакан ба кори доимӣ таъмин буда ва маоши доимӣ доранд. Иқтидори истеҳсолии корхона вобаста ба коргоҳҳои истеҳсолӣ гуногун аст. Дар коргоҳи коркарди шиша дар моҳ зиёда аз 100 метри квадратӣ коркар карда мешавад шиша. Дар коргоҳи истеҳсоли макарон дар як моҳ зиёда аз 3 тонна макарони гуногун истеҳсол мекунад. Айни замон оғози коргоҳи истеҳсоли нав шурӯъ карда шудааст ва ҳоло сохтмони он идома дорад. Бо бунёд кардани чунин корхонаҳо мо метавонем қайд кунем, ки мо кишвари худамонро ба кишвари саноатӣ табдил дода истодаем. бунёду ба истифода додани чунин корхонаҳои саноатӣ аз як тараф ба рушди соҳаи саноати мамлакат замина гузорад, аз дигар тараф ба хотири таъмини ҷойҳои корӣ ба аҳолӣ мусоидат менамояд. Дар оянда дар назди корхона боз коргоҳҳои дигар сохта шуда, шумораи ҷойҳои корӣ боз ҳам бештар мегардад. дар доираи истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Левакан ҳоло корҳои сохтмонӣ дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр идома дошта, корҳои сохтмонӣ дар Хиштинӣ идома дорад. Дар бинои нав шароити хуби корӣ барои кормандони бахшу шӯъбаҳои мақомоти шаҳри Левакан фароҳам оварда мешавад. ҳамзамон дар маркази шаҳр бинои нави нозироти андоз дар шаҳри Леваканд сохта шуда истодааст, ки бино аз 2 ошона иборат буда, дар масоҳати 330-142 метри квадратӣ бунёд гардида, аз ҳуҷраҳои корӣ барои кормандони нозироти андоз иборат буда, ҳоло корҳои сохтмонӣ дар ороиши дохили бино идома дорад. аз ҷониби соҳибкорон низ корҳои сохтмонӣ дар шаҳр авҷи тоза дошта, дар маркази шаҳр аз ҷониби соҳибкор бинои истиқомативу хизматрасонии 3 ошона сохта шуда истодааст, ки дар доираи истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода супорида мешавад. самти таъмири роҳҳои мошингар низ дар мадди назари мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Левакан буда, то имрӯз ҳама он нақшаҳои дар ин самт буда амалӣ гашта, боз ҳам корҳо дар ин самт идома дорад. муассисаи мо дар муозинати худ 111 километр роҳро дар бар мегирад, ки аз инҳо 219 километр роҳҳои аҳамияти ҷумҳуравӣ дошта, 37 километри роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ дошта ва 53 километри роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта мебошанд. қидаи роҳи бохтар Левакан Данғара бахшида ба 35-солагии ҷашни истиқлолият қитъаи ҳамин роҳи номбурда аз нав таҷдид шуд, ки аз ин 37 километр роҳи номбурда дар муозинати муассисаи мо мебошад. Бо дастгирии
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бевосита дастгирӣ асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои маъзами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарами эмомалӣ раҳмон ба шаҳри мо 6 адаг техникаи роҳдорӣ тақдим карда шуд ки барои дар оянда дар ҳолати хубу аъло нигоҳ доштани роҳҳо ба мо бениҳоят мадад мерасонад. дар доираи ҷашни бузурги миллӣ зиёда аз 20 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта бо дастгирии соҳибкорон ва аҳолии маҳаллачигӣ аз таъмири асосӣ бароварда шудаанд. ин иқдомҳо дар оянда боз идома доранд. дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 24-25 тибқи нақшаву чорабиниҳое ки ба мо пешниҳод карда шуда буд, муассиса барои гузарондани зимистон як қатор тайёрот дида буд ки аз он ҷумла 1000 метри кубӣ маводи зидди лағжиш тайёр карда будем, 1500 литр сӯзишвории дизелӣ, то имрӯз зиёда аз 600 метри кубӣ маводи зидди лағжиш коркар кардем ки барои роҳҳоро дар ҳолати хуб нигоҳ дошта. то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳр сохтмони муассисаҳои тандурустӣ, маркази савдои хизматрасонӣ, тарабхона, сардхона, нуқтаҳои хизматрасонӣ ба назар гирифта шудааст. бовар аст ки то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми самтҳои зарурии шаҳр пешравиҳои куллӣ ба амал омада, симои шаҳр боз ҳам зеботар мегардад. аз файзи соҳиби истиқлолии мамлакат имрӯз ҳама шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ободу зебо гаштааст. бинандагони азиз, барномаи навбатии истиқбол аз истиқлол буд ки вобаста ба раванди корҳои созандагиву бунёдкорӣ аз шаҳри леваканти вилояти хатлон бароятон гуфтем. то барномаҳои дигар сарбаланду хонобод бимонед.